ноҳияи хуалинг дар доираи вусъати тадбирҳои бунёдкорию созандагӣ бахшида ба истиқболи 35-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қомат афрохтани иншоотҳои наву таъйиноташон гуногун ва аз навсозии боғу гулгаштҳо хеле ободу зебо гардидааст. Дар идомаи чунин корҳои созандагӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ як қатор иншоотҳои нав сохта ба истифода дода шуданд. Соли ҷорӣ дар марказ ва деҳоти ноҳия бо мақсади пешрафти иқтисодию иҷтимоӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некоҳалии ҷомеа бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ дар соҳаи маориф, тандурустӣ, варзиш, саноат ва дигар бахшҳои хоҷагии халқ дар доираи татбиқи сиёсати иқтисодии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаю барномаҳои давлатӣ беш аз 51 бинои иншоотҳои нав бунёд гардиданд. Дар арафаи таҷлили ҷашни ваҳдати миллӣ аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ дар маркази ноҳия 2 маркази хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуд. Баъди ба истифода дода шудани марказҳои хизматрасонӣ 13 нафар шаҳрвандони ноҳия бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. бахшида ба ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар маркази ноҳияи Хувалинг ба ӯҳда гирифтем ки сохтмони маркази хизматрасониро дар давоми 1 сол ба итмом расонем. Дар инҷа зиёда аз 18 нафар ҷойи корӣ ташкил шуд. гирди атрофи ҳамин биноро зебо гардонем. баҳри истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Ғаффор Мирзои ноҳияи Хувалинг бо ҷалби маблағ аз ҳамаи сарчашмаҳо сохта ба истифода супурдани 210 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст ва аз ин шумора то имрӯз 120 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. Дар деҳаи панҷардиёни ҷамоати деҳотӣ ба номи Ғаффор Мирзо дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Умед Камолзода маркази хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуд ки он аз ошхона, мағозаи хӯрокворӣ, фурӯши техникаҳо иборат мебошад. баъди ба истифода супурдани маркази хизматрасонӣ 6 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. вобаста ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Ғаффор Мирзо бисёр иншоотҳо ба истифода дода шуданд. бози ба рӯзи ваҳдати миллӣ дар деҳаи панҷардиёни ҷамоати деҳотӣ ба номи Ғаффор Мирзо як маркази хизматрасонӣ ба номи мағозаи панҷардиён ба истифода дода шудааст ки дорои ошхона, маркази савдо ва фурӯши техникаҳо мебошад. дар оянда мақсад дорем ки боз марказҳои хизматрасонӣ дар ҷамоати Ғаффор Мирзо бисёртар ба истифода метиҳем. сохтмончиёни ноҳияи Хувалинг дар амалисозии нақшаву барномаҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ саҳми арзанда мегузоранд ва дар оянда низ барои ободу зебо гардонидани диёри хеш кӯшиш карда ин гӯшаи ватани азизамонро бо як мавзеи пешрафта ва ободу зебо табдил медиҳанд. Назирмади Сафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Хувалинг.